سوال نوبتی من درباره ویزای F1 و F2 و با کیها داده می شود این ویزا، این روادید. چطور این ویزا رو باید گرفت؟ تجربه حیاتی شما یا که رفیقان شما آید این ویزا؟ تشکر زیاد باری دیگر. یکی از مشهورترین ویزاهایی که بسیاری نفرها میدونن البته F1 F2 است. F1 برای دانشجویان یعنی استودنت ها داده میشد. استودنت ها میتونن هم مکتب میانه هم مکتبی یعنی elementary school میگوین اینجا private elementary school به مثال آمده میتونن یا که high school یعنی مثال старшая школа забони русишкати синфои 10-11 9-10-11 омада метавонанд ҳамчун ин раводид виза барои донишҷӯён яъне курсҳои 1-2-3 мисол барои омӯзидани забони англисӣ language course дода мешавад ҳамчун ба магистратура ё ки як барномаи academic programs асан дода мешавад магистратура докторантура яъне ҳамаи намуди ва ёе ки таҳсил барои омада мисол таҳсил дар амрико ҳамин раводид дода мешавад. таҷрибаи мо бо ин раводид албатта зиёд аст. солҳои чанд сол ҳаст ки дар ҳамин соҳаи байнахалқӣ маорифи байнахалқӣ кор карда истодем ва таҷрибаи донишҷӯён аз Тоҷикистон, аз Қирғизистон, аз Қазоқистон, аз чанд давлатҳои Африкаву вай ҳам дорем ва ин раводид хеле ки гуфтам барои таҳсил дода мешавад. яъне барои таҳсил дар инҷо яке аз мисол шохаҳои асосиш ин чи аст таклифнома ё ки I-20 мегӯям намуди шакли аризае ки дар мисол аз май мекунем таклифномаро ҳуҷҷат аз донишгоҳ бале ё донишгоҳ ё мактаб ё мисол консерваториями ва коллеҷми университетми аз ҳамин ваҳо яъне мактаб гирифта бо дар асоси ҳамун ҳуҷҷатгузорӣ мекунем. визаи F1 барои principal applicant яъне ваи аризадиҳандаи асосӣ мисол агар шумо таҳсил мекардагӣ бошед ба шумо дода мешавад ва F2 ин категория барои ононе ки оилаи шумо ҳаст яъне ё фарзанди шумо ё мисол зани шумо ё шавҳари мисол ин ё он аризадиҳанда мебошад. аз ҳамин сабаб мисол F1 чиле ки гуфтем барои одами асосӣ ва F2 барои dependent яъне ононе ки аз шумо вобаста ҳастанд фарзандатон оилатон ҳастанд. акнун барои ин раводидро гирифтан чиле ки гуфтем якум ин мана гирифтани таклифнома аз донишгоҳ лекин барои бо аз донишгоҳ таклифнома гирифтан дар ин ҷо ҳам як чанд мисол қадамҳо ҳаст ки бояд ҳамин қадамҳоро кунед. дар сомонаи шакли сафорати амрико шумо маълумоти зиёдро гирифта метавонед оиди ҳамин ва ҳам чанд ташкилотҳо мисол ё машварачиён ҳам ҳастанд ки метавонанд шуморо роҳнамоӣ ё роҳбаладӣ кунанд дар ҳамин соҳа. вақте ки донишгоҳро интихоб мекунанд ба фикрам ҳама донишгоҳ ё ҳамун таҳсил хона яъне як ҷое ки мисол мактаб интихоб мекунанд ҳамун бояд аккредитация дошта бошад яъне якум албатта ҳаракат кардан лозим ки ҳамин чизба аҳамият додан дар кор барои чи барои ки бисёри нафарон мисол мегӯянд ҳа мана ман таклифнома гирифтам леки акун солҳои мисол чанд сол бачаҳо вай баям ғалтидан яъне нафароне ки мисол фейкови подделка карда мисол фирсондагӣ барои ҳамун система ҳаст системаи номаш SEVT мегӯям Student Exchange Visitor Program дар мисол Google мекунед дар мисол ваяш аз сайти аз сомонаи расмии сафорати амрико гирифта мешавад дар ҳамун ҷо ҳамун мактаби ки ту хондан мехоҳӣ якум қадамат бояд аз ҳамун ҷо бинӣ ки оё ҳамун мактаб аккредитатсия дорад ё надорад. ин яке аз асоситарин ваёе ки қадамҳое ки бояд ҳар як нафаре ки ба ҳамин раводид ҳуҷҷатгузорӣ мекунад бояд ҳамин чизро гузарад. бисёриҳо ҳамин корро намекунанд. баъд
сожалеют гуфти гапо ки барои вақте мебинанд ки виза рад карда шуд ин яке аз сабабҳо ҳаст ки мисол шува виза рад мешавад. ин якум. дуюм вақте ки дидед ки ҳамун донишгоҳ ё ҳамун мактаб ба шумо мисол ҳуҷҷатгузорӣ карда метавонед ё ҳамун аккредитатсия дорад, баъд аризатонро месупуред. ҳар як донишгоҳ аризаи худро дорад, онлайн application мегӯянд, вайро пур мекунед, намуди ҳамун шакли вайро мегиред, I-20 мегӯянд, приглашениеро мегиред ва дар асоси ҳамун аризаи сафорати амрикоро пур мекунед, яъне консулгарии амрикоро пур мекунед. ин формаи DS 160 аст ва ям аз чанд қабат иборат аст ва ҳамунро пур мекунед. дар ҳамин аризаи яъне таклифномаву аризаи сафорати яъне консулгарии амрико ҳуҷҷатгузоритонро сар кардан мумкин. дар ин ҷо бо дигар мисол намуди ҳуҷҷатҳо лозим, мисол хеле ки бисёре кас медонанд, ин банковский счет, яъне суръатҳисоб бояд дошта бошед, ё он касе ки шуморо спонсорӣ карда истодааст, яъне ким маблағи шуморо дода истодааст, ҳамунро мисол падар, модар, справка о заработной плате, яъне ҳамаи ҳуҷҷатҳое ки бо ҳамин пакеҷа, яъне application лозим аст, ҳамунро ҳам тайёр кардан дар кор. бисёри кас мисол ҳам ту банковский счет мегиранд меранд, леки аз куҷо мефаҳманд ки мисол консул ё як касе ки ҳамин тафтиш карда истодааст, оё ҳамин кас пули ҳамун донишгоҳро ё мисол мактабро дода метавонад. барои ҳамин тавсия гӯям ва ман ҳамин ки албатта корпатон бо мувофиқ дароз кашед мегӯянд, почкатона дароз кунед, барое ки арзон нест, яъне мактабҳои инҷа арзон нест. албатта бурсҳо ҳастанд, грантҳо ҳастанд ё барномаҳои табодул ҳастанд ки метавонед мисол иштирок карда ҳамин грантро гирифта маблағи хонишро мисол то имконият кӯтоҳ кунед. леки агар вайро надошта бошед, донед ки ақаллан аз 10-15 ҳазор солона шумо хароҷот доред. 10,000-15,000 шумо ин доллар, 100,000-150,000 сомонӣ ҳаст. барои ҳамин яъне шумо ҳамин чизро ҳам ба инобат гирифта ҳуҷҷатгузорӣ кардан дар кор ва ҳамин принсипҳои асосӣ аст барои F1 F2. F2 ҳам бо қиинтар, яъне ту оилатро агар гирон рафтосагӣ бошӣ, ҳам банковский счет, ҳам яъне ту ҳама тарафа бояд доказать кунӣ ки вайро дорӣ, яъне имконияти молиявӣ ё ту ё ки мисол падару модарат ё ки калом ташкилот туро спонсорӣ карда истодааст, ҳамун қудратро дорад. даруни ҳар як ҳамин мисол F1 категории мисол виза ба дарунаш мисол қабатош аст. қабате ки мисол барои фарз кардем донишҷӯ фаҳмисода, яъне ҳаст барои аспирантҳо, ҳаст барои мисол high school, яъне мактаби мисол умумӣ ба рафтан ё elementary school ба рафтан, аз сон аз 13 солагӣ мисол вай карда мешавад, ё middle school ё мисол private агар част мисол мактаб кас мерафтагӣ бошад ки қимат аст, арзон нест. ҳар якти ҳамун бо шанси ҳамун визе гирифтан бо нюансош аст. хай мана шумо чӣ ки гуфтед, яке аз мисолҳо барои донишҷӯён албатта донистани забони англисӣ. акнун тасаввур кунед ки шумо забони англисиро намедонед, ба раводиди F1 ҳуҷҷатгузорӣ карда истодед, яъне шансҳои шумо барои гирифтан бисёр кам аст. барои чӣ? барои он ки шумо бояд англисӣ омада 2-3 маҳ не ақаллан 1 сол 2 сол забони англисиро мутобиқа карда ба дараҷаи лозима, яъне омада language курс хонда, баъд барномаи асосии ки мисол шумо ҳамун associate degree мехонед ё бакалавр мехонед, хонед. акнун тасаввур кунед, давомнокии барноматон зиёдтар мешавад. шумо 1 сол ба не, шумо бояд чанд сол ба маблағ нишон тед ки, яъне шумо дар ҳақиқат ё спонсори шумо маблағ дорад, захира дорад ки шуморо ҳамаи хароҷотҳои шуморо чикор кунад, рӯпӯш кунад. яъне барои онҳое ки мисол IELTS надоранд ва TOEFL надоранд, онҳо бояд
ба мактаби забономӯзӣ мекунанд шуғл мекунанд? Метавонанд. Мана бо ҳамин саволотон ба албатта мисол донистани гирифтани мисол тести TOEFL ё IELTS ё PTES чанд амуди тестҳо ҳаст умуман донишгоҳҳо мисол қабул мекунанд, донишгоҳ ё мактабҳои олӣ дар ин ҷо қабул мекунанд. Албатта вақте ки шумо ҳамун чизро кардед барои консул ё консулгарӣ ҳам ин як намуди ишора ҳаст ки ниятҳои ман таҳсил аст. Яъне аллакай шумо як роҳи дурро тай кардед. Яъне вазифаи хонагии худро аллакай иҷро кардед. фаҳмисед? Яъне албатта ҳамун шансатонро мисол зиёдтар мекунад аз таҷрибаи мо. Ва ононе ки барои забономӯзӣ мебиёянд албатта мақсадашонро бояд гуфта тавонанд ки мақсади ман мисол фарз кардем фалон соҳаро мисол хондан, лекин ман забони англисии ман на он қадар ба ҳамун чиз мутобиқ аст. Ман аввал рафта фалон вақт забономӯзӣ мекунам ва бар давоми ҳамун мисол бакалаврамро ё ҳамун барномае ки интихоб кардед, мутахассиси кадом соҳа мехостед шудан, ҳамун чизро давом медиҳед. Лекин агар мақсади асосии шумо фарз кардем фақат забономӯзӣ бошад, албатта раводид гирифта метавонед, лекин шумо бояд мутобиқ бошед. Мутобиқ гуфтан яъне you have to be eligible. Яъне чӣ eligibility ба ёрдам метиҳад? Ин мисол берун аз давлат мумкин биромадагӣ шумо ягон таҷрибаи сафар доред ё мисол раводид бисёр аст дар паспорти шумо. Акун оддиш кати гӯям ҳамхел. Лекин аз нуқтаи назари мисол қонунгузорию мисол агар вай бинед, яъне ҳамун чиз бо шумо мутобиқ ҳастед. Падару модаратон ҳамун маблағро дода метавонанд. Ва бисёри нафарҳо дар Тоҷикистон мана чӣ имкониятҳои мисол чанд қадар марказҳои забономӯзӣ ҳаст. Бо мана дар ин шабу рӯзҳо албатта бо воситаи интернет мисол забономӯзӣ кардан мумкин. Чанд нафарҳое ки мисол аз хориҷӣ омада мисол дар гӯшаҳои Амрико ё дар марказҳои таълимӣ забономӯзӣ мекунад. Агар ту ҳамун чизро забономӯзӣ накарда яку якбора як ҷо ба мисол ҳамун сафоратхона баравӣ, албатта визагирит қиинтар мешавад. Лекин агар ту мисол аз ҳамин имкониятҳое ки дар шаҳру мисол ноҳияҳое ки ту як ҷо зиндагонӣ мекунӣ, агар ҳамун чизро истифода бурда бошӣ, забони англиситро сайқал дода бошӣ ва ба як дараҷааш оварда бошӣ, гирифтани раводиди мисол F1 осонтар мешавад.